аттестати пури 5 дипломи донишгоҳ беста болои шикаф даоча битемдо бачаи бетағада кор намия савод ғарибӣ мерам оча корам ёфтанда садавод калхоз рафтам оча ойликаш 300 сомона як моҳа ойлики ман як ҳафтаи дастархонаи замини ҳамсояда короча рӯзаш 20 сумай чанд сол ҷамъш кунам ки бигзаронам як туя бародар барои чашми чори модарат баргард барои ашкои хоҳару ҳам додарат баргард барои ашкои хоҳарат баргард шуданд пазмони дидорат ҳама хешону дӯстонат барои ҳар нигоҳи бо умеди ҳамсарат баргард барои ҳар нигоҳи ҳамсарат баргард ғарибӣ мара дур кади ай ватан майли нобуда қалану марда сарди да кӯдаки умайдабад кӯдаке эҳтиёҷ дора ба навозиши падар навзабонаки шириниш як ном мегадада алиш дора ширинтарин лаҳзаҳои зиндагӣ шаба бурдаи нон ки роӣ кӯна ба ширина коша оҳ ғарибӣ лаҳзаҳои хуби ҳаёт маканди мара дур ай ватан бастай тақдири сангин ма қурбони ҳар тори мӯи сафеду доча ҷон мехом ватан рафтан ғарибӣ зад дар ҷон ва хоҳиши худуш ҳичка дурай ватан наистал якчи илоҷакра тақдири мо мусофир навистай ма ёд кардам оча ҷон нони гарми чакдон такелини интизор тада набера габдон та ёд кардам ҳаматона неки мо зарурем баҳри ғариб будани шумо имрӯз мо дуре бародар барои чашми чори модарат баргард барои ашкои хоҳару ҳам додарат баргард барои ашкои хоҳарат баргард шуданд пазмони дидорат ҳама хешону дӯстонат барои ҳар нигоҳи бо умеди ҳамсарат баргард барои ҳар нигоҳи ҳамсарат баргард Ҷаҳонгир Рекордс.